санаи 27 май бо сафари серӯзина раиси калисои православии рус патриарх кирил ба қирғизистон ташриф овард дар рафти сафари худ кирил бо сарвазири қирғизистон соронбой жеэнбеков мақсадбек ажи тохтомушев мулоқот варзид дар мулоқот бо сарвазир женбеков патриарх кирил рағбати калони ҳукуматдорони қирғиз нисбат ба ривоҷёбии динӣ насроният шуда истодаро қайд намуд ман дар таҷрибаи худ эҳсос кардам ки мусулмонон нисбати насрониён муносибатҳои нек ва эҷобӣ доранд инчунин православҳо дар ин ҷо худро шаҳрвандони навъи дуюм эҳсос намекунанд мо ибодатгоҳҳо месозем ва онҳоро таъмир мекунем маърифати диниро ривоҷ медиҳем ҳамаи ин бо муносибати неки ҳукумат баргузор мегардад мегӯяд патриарх инчунин патриархи рус иброз намуд ки намояндагони ислом ва намояндагони насроният бояд якҷоя алайҳи терроризм ва экстремизм мубориза баранд мушоҳидон қайд мекунанд ки рағбати носолими ривоҷёбии дини насронӣ ки аз тарафи режими секуляристӣ ба русия тобебудаи атамбоев дар қирғизистон нишон медиҳад ки дар хусуси он патриарх дуруст қайд намудааст дар русия бошад аз тарафи кремл барои ривоҷёбии дини ислом рағбат дида намешавад гарчанде шумораи мусулмонон дар ин кишвар аз бс миллион зиёд шудааст ки аксарияти онҳо аз заминҳои истилоҳшудаи мусулмонон иборатанд чӣ тавре ки маълум аст мусулмонони русия на масҷид сохта метавонанд ва на маърифати исломиро ривоҷ дода метавонанд дар ин хусус ба мусулмонон хо аз тарафи ҳукуматдорон дар ҳама сатҳ бошад хо аз тарафи хадамоти махсус монеаҳо эҷод мешаванд аз ин аён мегардад ки мусулмонон дар ин кишвар шаҳрвандони навъи дуюм ба ҳисоб мераванд